дар доираи сафари кории пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи хувалинг раиси вилояти хатон давлаталӣ саид дар кӯчаи исмоили сомонии ҷамоати шаҳраки мунк бинои нави маъмурии ҷамоатро мавриди истифода қарор дод. Сохтмони бинои маъмурии ҷамоати мазкур бо ташаббуси соҳибкори ватанӣ Абдулло Ҳасанов дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардид. Иншооти нав дар маҳаллаи исмоили сомонӣ бунёд ёфта, аз 2 ошёна бо такхона, 10 ҳуҷраи корӣ ва толори маҷлисгоҳ иборат мебошад. корҳои сохтмонӣ моҳи ноябри соли 2024 оғоз гардида дар муҳлати кӯтоҳ бо сифати баланд ба анҷом расонида шуданд. ҳуҷраҳои корӣ ва толори маҷлисгоҳ бо мизу курсӣ ва таҷҳизоти техникии муосир пурра муҷаҳҳаз гардида барои кормандони ҷамоат шароити хуби корӣ фароҳам оварда шудааст. раиси вилояти хатон давлаталӣ саид зимни ифтитоҳи иншоот аз иқдоми ватандӯстонаи соҳибкор изҳори қаноатмандӣ намуда, таъкид карданд ки бо дастгирии давлат ва саҳми соҳибкорони ватанӣ симои шаҳраку деҳоти мамлакат ободу зебо гардида барои беҳбудии шароити зиндагӣ ва кори мардум имкониятҳои нав фароҳам оварда мешавад. ифтитоҳи бинои нави маъмурӣ ба кормандони ҷамоат имкон медиҳад ки дар шароити муосир фаъолияти худро роҳандозӣ намуда ба сокинони маҳалла ва ҷамоат хизматрасонии босифат расонанд. зимнан дар даврони истиқлоли давлатӣ ва андешидани тадбирҳои зарурии давлату ҳукумати кишвар ноҳияи ховалинг ба тадриҷ рушд кард ва биноҳои маъмурию хизматрасонӣ, хонаҳои истиқоматии баландошиёна аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ мавриди истифода қарор гирифтанд, ки ба ин ноҳияи кӯҳӣ зебогию тароват ва ба болоравии сатҳи зиндагии сокинон таъсиргузор гардид.